салому алейкум намояндагони васоити ахбори умма, ҳамкасбон ва ҳозирини гиромӣ, пеш аз ҳама ман ҳамаи шуморо барои ташриф дар ин нишасти матбуотӣ бо вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон хушомадед гуфта ва ҳамаи шумо пеш аз ҳама саломатӣ, умри дароз ва рӯзи нек таманнод дорам. Бо иҷозати шумо мегузарем ба рӯзномаи рӯз. ҳамкасбон муҳтарам, намояндагони васоити ахбори омма ва ҳозирини гиромӣ, пеш аз ҳама мехостам аз номи роҳбарияти вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ва кулли кормандони соҳаи тандурустии кишвар ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои таваҷҷӯҳи хосса ва ғамхӯрӣ пайваста дар ҳифзи солимии аҳолии кишвар миннатдорӣ бепоён изҳор намоям ва нуқтаи муҳимеро қайд менамоям, ки маҳз таваҷҷӯҳу сиёсати ташаббускоронаи бевоситаи пешвои муаззами давлат ба мо имкон дод, ки дар ин даврони бисёр мушкил, ки пандемияи коронавируси нав COVID-19 оламро фаро гирифта, ҳатто дар давлатҳои абарқудрати ҷаҳон сабаби талафоти зиёди инсонӣ гардид, чораҳои саривақтӣ ва самаранокро анҷом диҳем, ки омили мазкур барои бо эътидол омадани вазъи эпидемикии ин беморӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар як муддати кӯтоҳ мусоидат намуд. ҳамзамон мехостам қайд намонам, ки дар ин давраи бисёр ҳам мушкил баҳри ташвиқу тарғиби чораҳои пешгирӣ аз бемории COVID-19 ва риояи меъёрҳои қоидаҳо ва меъёрҳои беҳдоштӣ намояндагони васоити ахбори омма бо мо ҳамкорӣ зич дошта бисёр фаъол буданд ва моро дастгирию кӯмак намуданд. Бинобар ин аз фурсати муносиб истифода бурда ба ҳамаи шумоён низ миннатдории худ ва тамоми кормандони соҳаро баён менамоям. бо назардошти вазъи эпидемиологии ҷаҳон ва ҷумҳурӣ, пеш аз ҳама мехоҳам аввал маълумот дар бораи вазъи бемории COVID-19 ба шумо пешниҳод намоям ва баъд ба таҳлили дигари нишондодҳои самти тандурустӣ гузарам. тавре ба ҳамагон маълум аст, 3 январи соли 2020 бо назардошти сар задани эпидемияи сироятии коронавирус аз ҷониби ташкилоти умумиҷаҳонии тандурустӣ, вазъи сироятии коронавирус дар ҷумҳурии халқии Хитой расман ҳамчун ҳолати фавқулода аҳамияти байналмилалӣ ва дар соҳаи тандурустӣ эълон гардид ва 28 феврали соли равон ташкилоти умумиҷаҳонии тандурустӣ арзёбии хавфи сироятро аз сатҳи баланд ба сатҳи ниҳоят баланд мансуб донист ва 11 марти соли 2020 дар изҳороти расмии худ директори генералии ташкилоти умумиҷаҳонии тандурустӣ вазъи панҷшавии сирояти коронавирусро дар миқёси ҷаҳонӣ ҳамчун пандемияи тавсиф намуда барои андешидани чораҳои фаврӣ ҷиҳати маҳдуд намудани сафарҳо, муроҷиат ва мубодилаҳои байни сарҳадӣ кишварҳое ки дар онҳо хуруҷи эпидемияи коронавирус ба қайд гирифта шудаанд даъват ба амал овард. бо мақсади пешгирии интиқол ва панҷшавии сирояти коронавирус бо фармоиши вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ аз 23 январи соли 2020 таҳти рақами 37 ситоди ҷумҳуриявии доимамалкунандаи вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба панҷшавии сирояти вирусӣ таъсис дода шуд ва 24 январи соли 2020 нақша чорабиниҳои он аз тарафи сардухтури давлатии санитарии ҷумҳурии Тоҷикистон ва 3 январи соли 2020 нақшаи чорабиниҳо бо мақсади пешгирии воридшавӣ ва панҷшавии сирояти коронавируси нави COVID-19 дар ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ гардиданд. бори аввал бемории COVID-19 дар кишвари мо 3 апрели соли 2020 ба қайд гирифта шудааст. хеле ки ба ҳамагон маълум аст, имрӯз дар тамоми кишварҳои дунё проблемаи бемории сироятии COVID-19 масъалаи ҳалталаби мубрам ба ҳисоб меравад ва ҳалли он на танҳо хусусияти тиббӣ, балки хусусияти иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва ҷомеавӣ низ дорад. айни ҳол барои ҳалли ин мушкилот, яъне дар самти пешгирӣ ва мубориза бо бемории номбурдашуда аз тарафи кишварҳои гуногуни дунё чораҳои зидди эпидемикӣ андешида мешавад. таҷрибаи ҷаҳонӣ нишон дод, ки карантини фарогир дар бисёр аз кишварҳои дунё на танҳо боиси ҳисороти зиёди молиявии моддӣ гардид, балки ба беҳтаршавии вазъи солимӣ низ мусоидати бештаре накард. таҳлили вазъи эпидемиологӣ ва нишондодҳои оморӣ нишон медиҳад, ки вақтҳои охир сирояти ба авҷи такрории ин беморӣ дар бисёр аз кишварҳои дунё, махсусан кишварҳои ба мо ҳамсояву робитаҳои хуб дошта Афғонистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон, Чин, Федератсияи Россия, Қазоқистон, Украина, Беларусия, Эрон, Ҳиндустон ва Покистон зиёд шуда истодааст.
ҳолатҳои аз ҳама зиёди сироятёбӣ бо ин беморӣ аз рӯзҳои аввали пайдошавии он дар рӯзҳои 16, 17 июл, 18 июл ки теъдоди беморон ба 23,390 нафар рост меояд. то 21 июли соли ҷорӣ шумораи умумии сироятёфтагон дар дунё 14,1 миллион нафарро ташкил медиҳад ки аз онҳо 8,4 миллион нафар ё ин ки 55,9 нафар шифо ёфта, 616,443 нафари онҳо фавтидаанд ки ин аз миқдори умумии сироятёфтагон 4,1%-ро ташкил медиҳад. дар шабонарӯзи охир дар дунё зиёда аз 244,135 нафар гирифторони ин беморӣ гардида 6,556 нафарашон фавтидаанд. то рӯзи 21 июли соли 2020 теъдоди чунин беморон дар Тоҷикистон 6,968 нафарро ташкил дода, аз инҳо 5,683 нафар ё 81,6 нафарашон шифо ёфтаанд ва миқдори фавтидагон ба 0,8% мерасад. таҳлили муқоисавӣ ва нишондодҳои ҷаҳонӣ нишон медиҳад ки теъдоди солимшудагон дар ҷумҳурии Тоҷикистон 25,7% зиёд буда, фоизи фавт 5 маротиба кам мебошад. бояд қайд кард ки ин нишондиҳандаҳо дар муқоиса бо кишварҳои ҳамсоя низ кам мебошад. теъдоди шахсони бо ин беморӣ дар моҳи июл дар як рӯз ба қайд гирифташуда ба ҳисоби миёна 48 нафарро ташкил медиҳад ки нисбат ба моҳи июни соли ҷорӣ 18 нафар кам мебошад. боиси қайд аст ки мушкилоти асосӣ дар самти пешгирӣ ва табобати бемории COVID-19 он аст ки то ба имрӯз дар дунё ягон усули ягонаи пешгирӣ ва табобати ин беморӣ ба дороворҳои махсус таҳияшуда аз ҷиҳати илмӣ асоснок гардида вуҷуд надорад. аз моҳи май то инҷониб 13,074 нафар шаҳрвандони мо ба ватан баргашта зери назорати карантинӣ қарор дошта, айни ҳол 534 нафар, аз онҳо 278 нафар дар шаҳри Душанбе, 194 нафар дар шаҳри Турсунзода, 62 нафар дар вилояти Суғд таҳти карантинӣ қарор доранд. бо мақсади ба карантини кӯтоҳмуддат фаро гирифтани шаҳрвандон аз дигар давлатҳо ба ҷумҳурӣ ворид гардида, айни ҳол дар шаҳри Турсунзода, ноҳияи Варзод ва мавзеи Ромита ба миқдори 815 кат ҷой омода шуда, ҳаррӯза ба ҳисоби миёна аз 450 то 600 нафар шаҳрвандони мо ба ватан ворид мегарданд. мушкилоти дигар дар самти мубориза бо паҳншавии бемории мазкур ин ба ҷумҳурӣ баргаштани шахсони дорои ин беморӣ бе нишонаҳои клиникӣ мебошад ки дар оянда манбаи сироятёбӣ ва паҳншавии ин беморӣ дар байни аҳолӣ шуда метавонанд. ба ғайр аз ин дар байни шахсони ба ватан баргашта ҳолатҳои ба тариқи тестӣ дарёфт шудани чунин беморон низ ба назар мерасад. бо ҳамин мақсад вазорати тандурустӣ тасмим гирифтааст ки барои муайян намудани сабабҳои беаломатҳои клиникӣ дар ҳолати хуб қарор доштани чунин беморон ба воситаи вобастагии масъулияти одам ба равиши шакли беморӣ таҳлилҳо ва омӯзишҳои дахлдорро гузаронад. ин тадқиқот имкон медиҳад ки хавфи паҳншавии ин беморӣ дар оила ва маҳаллаҳои зисти одамон пешгӯӣ карда шавад. тибқи таҳлилҳои коршиносон зиёда аз 80% ин муваффақиятҳо бо самти мубориза бо бемории COVID-19 ба рафтор ва риояи меъёрҳои беҳдоштӣ аз ҷониби аҳолӣ вобастагии зич дорад. сарфи назар аз пастшавии авҷи ин беморӣ аз аҳолии кишвар эҳтиромона хоҳиш менамоем ки то ба пуррагии мӯътадил гардидани вазъият қоидаҳо ва меъёрҳои беҳдоштиро риоя намоянд. барои беҳтар намудани вазъият аз аҳолии кишвар хоҳиш карда мешавад ки ҳангоми ташриф ба муассисаҳои хизмати маишӣ аз он ҷумла бозору мағозаҳо масофаи иҷтимоӣ ва реҷаи ниқобпӯширо риоя намуда бештар тавсияи табибонро ба ҷо оранд ва без зарурат ба ҷойҳои серодам нараванд. ҳамеша шустани дастҳо ва истифодаи маводҳои безараргардониро дар мадди аввал қарор диҳанд. бо назардошти зиёдшавии авҷи беморӣ дар кишварҳои ҳамсоя ташвишовар боқӣ мемонад. вазъи эпидемиологӣ ва авҷи эҳтимолии бемории мазкур моро зарур аст ки корҳои омодагиро дар ин самт пурзур намоем. бо ин мақсад дар анбори вазорати тандурустӣ ба миқдори 6 номгӯи дастгоҳҳои тиббӣ ба миқдори 1068 адад, 53 номгӯи дороворӣ, 25 номгӯи маводҳои худмуҳофизатӣ ва безараргардонӣ ба миқдори зарурӣ нигоҳ дошта мешавад. ба ғайр аз ин бо дастгирии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар анбори раисаи тандурустии шаҳри Душанбе захираи зарурии
маводҳои дороворӣ, безараргардонӣ, маводҳои худмуҳофизатӣ ва таҷҳизоту асбобҳои тиббӣ, аз он ҷумла 37 дастгоҳи нафаскашии сунъӣ мавҷуд мебошад. инчунин дастрасии маводҳои дороворӣ ва молҳои тиббӣ аз ҳисоби маблағҳои ташкилотҳои байналмилалӣ низ дар назар аст. ба ғайр аз ин, захираи кадҳо бо мақсади омодагӣ дар ҷумҳурӣ 12438 ҷойро ташкил медиҳад. боиси қайд аст ки дар ин муҳлат аз ҷониби вазорат фаъолияти шабонарӯзии беморхонаҳо ва муассисаҳои кӯмаки аввалияи тиббии санитарӣ ба роҳ монда шуда, ба шаҳру ноҳияҳое ки дар он ҷойҳо ҳолатҳои бештари ин беморӣ вомехӯрад, кӯмакҳои саривақтӣ бештар расонида шуда, мутахассисониботаҷриба ба чунин шаҳру ноҳияҳо сафарбар карда шуданд бо мақсади саривақт дастгирӣ намудан ба мушкилоти мардум вобаста ба масъалаҳои коронавирус. дар назди вазорат телефонҳои боварии 511 ва 311 таъсис дода шудааст. муроҷиати шаҳрвандон бо рақамҳои мазкур хеле зиёд мебошад. аз ҷумла дар як муддати кӯтоҳи тасъисёбӣ бо телефонҳои боварии 311 аз ҷониби шаҳрвандон 11672 занги телефонӣ шуда, ин шумора дар ҳолати зиёдшавӣ қарор дорад. бояд гуфт ки бо шаҳрвандон аз ҷониби мутахассисони тавсия ва маслиҳатҳои муфид дода мешавад. аз моҳи январ то имрӯз аз тариқи телефонӣ, телевизионӣ, радио ва матбуоти даврӣ беш аз 400 мавод ба нашр расида шудааст. мехоҳам қайд намоям ки дар муддати сипарӣ гардида барои пешгирии бемории COVID-19 аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, соҳибкорони ватанӣ ва ташкилотҳои байналмилалии хориҷӣ ба миқдори 76 миллион сомонӣ равона карда шудааст. давраи сипарӣ гардида бо мақсади андешидани чораҳои фаврӣ дар ҳошияи чорабиниҳо вобаста ба пешгирии паҳншавии суръати коронавирус тибқи амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 1 майи соли 2020 таҳти рақами 1378 аз ҳисоби фонди захиравии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон 12,4 миллион сомонӣ барои пардохти иловапулӣ дар ҳаҷми як маоши вазифавӣ ҳармоҳа ба музди меҳнати амалкунандаи кормандони соҳаи тандурустӣ ки бевосита дар раванди ташхис ва табобати ин сироят дар муассисаҳои табобатӣ ва таҳти карантин қарор дошта иштирок намудан ҷудо карда шудааст. ҳозирини гиромӣ, беҳтар намудани сифати хизматрасониҳои тиббӣ яке аз самтҳои афзалиятноки соҳаи тандурустӣ буда, дар давраи сипарӣ гардида бо ин мақсад як қатор корҳо ба анҷом расонида шуд. бо мақсади баланд бардоштани сатҳ ва сифати маҷмӯи хизматрасониҳои тиббию санитарӣ ба аҳолӣ дар сатҳи шабакаҳои муассисаҳои кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ 110 адад протоколҳои клиникӣ таҳия ва тасдиқ карда шуданд. дар ин давра бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар заминаи коллеҷи тиббии ҷумҳуриявӣ, беморхонаи муваққатӣ баҳри табобати беморони COVID-19 дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, бинои дуошонаи беморхонаи суръатии ноҳиявӣ ва маркази ташхисии табобати Ваҳдат, инчунин дар деҳаи далёни поёни ноҳияи Деваштиш беморхонаи ноҳиявии рақами 5-ро мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. инчунин бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи табдил додани озмоишгоҳи махсус гардонидашудаи барқарорнамоии солимии беморон дар ноҳияи Муъминободи вилояти Хатлон ва маркази ҷумҳуриявии барқарорсозии бемориҳои дил дар ноҳияи Муъминобод аз 27 феврали соли 2020 таҳти рақами 122 таъсис гардид. ҷиҳати фароҳам овардани дастрасии бештари аҳолӣ ба ҷарроҳиҳои мураккаб ва гаронарзиш дар маркази миллии илмии пайвандсозии узв ва бофтаҳои инсон дар 6 моҳи соли 2020 ба 36 нафар беморон амалиёти ҷарроҳии пайвандсозии гурда, 5 нафар ҷарроҳии пайвандсозии ҷигар ва дар беморхонаҳои ҷумҳуриявии клиникии ноҳияи Данғара 8 нафар амалиёти пайвандсозии гурда гузаронида шудааст. дар 6 моҳи соли 2020 дар маркази ҷарроҳии дилу рагҳо дар маҷмӯъ 639 амалиёти ҷарроҳӣ дар дилу рагҳо, 682 амалиёти ангиография ва 260 амалиёти ангиопластика ва стент гузаронӣ, инчунин дар муассисаҳои тиббии мамлакат дар 6 моҳи 2020 64 нафар беморони амалиёти ҷарроҳӣ иваз кардани буғум ва буғуми сунъӣ гузаронида шудааст. дар дораи созишнома оид ба ҳамкорӣ байни вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ва ҷамъияти беҳдоштӣ айни замон зиёда аз 40 шаҳру ноҳияҳои мамлакат таъмиру барқарорсозӣ зиёда аз 90 адад озмоишгоҳи муассисаҳои тиббӣ анҷом дода шуда, онҳо ба таҷҳизоту лавозимотҳои зарурӣ, озмоишгоҳӣ ва маводҳои сарф таъмин карда шуданд. самти дигари
афзалиятҳои аввалиндараҷаи вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ин ҳифзи саломатии модарон ва кӯдакон ба шумор меравад. бо мақсади тақвият додани заминаи моддию техникӣ муассисаҳои пешгирию табобатӣ дар шаҳри бохтари вилояти хатлон сохтумони маркази перинаталӣ ба маблағи 68,7 миллион сомонӣ ва харидории таҷҳизотҳои тиббӣ ба маблағи 28,2 миллион сомонӣ бо дастгирии фонди бонки олмонии рушд ва бо саҳми ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба маблағи 8,2 миллион сомонӣ идома дорад. дар давраи ҳисоботӣ бо дастгирии хазинаи кӯдаконаи созмони милали муттаҳиди юнисеф бо маблағи 9,4 миллион сомонӣ таъмири система обу корезии 20 шӯъбаҳои таваллудӣ ва кӯдакона ба анҷом расид. мувофиқи маълумотҳои омории пешакӣ дар ҷумҳурӣ дар 6 моҳи соли 2020 нишондоди фавти кӯдакони синни то яксола 15,4 ба 1000 зинда таваллудро ташкил дод ва нишондоди фавти кӯдакони синни то 5 сола бошад 18,9 нисбат ба 1000 зинда таваллуд баробар гардид. бо мақсади беҳтар намудани имкониятҳо барои ҳифзи саломатӣ ва ғизогирии нигоҳубини ғамхорона ва оғози барвақтии таълими кӯдак барномаи миллии коммуникатсионии 1000 рӯзи аввали ҳаёти кӯдак барои соли 2020 ва 25 бо қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон 27 майи соли 2020 таҳти рақами 292 тасдиқ гардид. дар давраи ҳисоботӣ бо мақсади пешгирӣ намудани маъюбшавӣ байни кӯдакон бо истифода аз усулҳои муосири ташхисиву табобатӣ дар шӯъбаҳои кӯдаконаи маркази ҷумҳуриявии илмии ҷарроҳӣ дилу рако 27 нафар ва дар маркази дилу шароёни вилояти суғ 15 нафар ва дар маҷмӯаи тандурустии истиқлол 4 нафар ҷамъ 46 нафар амалиёти ҷарроҳии нуқсони модарзодии дил ва дар шӯъбаи ҷарроҳии ҷоғу рӯи кӯдакона ва наврасони маркази миллии тиббии шифобахш ба 42 нафар кӯдакон ҷарроҳии ҷоғи модарзодии лаб 38 нафар ҷарроҳии кому сахту мулоим ва 17 нафар бартарафкунии нуқсонҳо гузаронида шуд. нишондоди фавти модарон дар 6 моҳи соли 2020 25,1 нисбат ба 100 000 зинда таваллудро ташкил намуд ки 29 нафар занони фавтида аз 12 нафарашон бемориҳои ғайри гениталӣ доштанд. фоизи истифодабарандагони маводҳои контрасепсия дар байни занони қобили таваллуд бошад 35,4%-ро ташкил медиҳад. яке аз масъалаҳои асосие ки ба қайд гирифтани зоишҳои хонагӣ мебошад ин нишондоди мазкур дар 6 моҳи соли 2020 2,7%-ро ташкил намуд. дар 6 моҳи соли ҷорӣ 126428 нафар ҳомиладорон ба қайди назорати антинаталӣ гирифта шуда аз ин шумора ба қайдгирии саривақтӣ то 12-ҳафтаинаи ҳомиладорон 115525 нафар ё ба 91,3%-ро ташкил намуд ки ин нишон дод дар вилояти хатлон 92 ва дар шаҳри душанбе 98,4%-ро ташкил медиҳад. дар раванди пешгирии паёмадҳои нохуши никоҳи хештаборӣ ва пешгирии таваллуди кӯдакони маъюб 70744 нафар занони ҳомила аз муоина гузаронида шуда дар 1524 нафар нуқсонҳо дарёфт гардид ва пас аз машварати табибон ҳомилагии 440 нафарашон қад ва таваллуди кӯдакони маъюб пешгирӣ карда шуд. дар давраи ҳисоботӣ 32246 нафар шахсони никоҳшаванда аз муоинаи тиббӣ гузаронида шуда дар натиҷа 537 нафар бо бемориҳо аз он ҷумла 15 нафар бо бемориҳои рӯҳӣ дарёфт шуданд. дар давраи ҳисоботӣ вобаста ба оғози фаъолияти лоиҳаи беҳтар намудани хизматрасонии тиббӣ барои модар ва кӯдак дар 4 ноҳияи вилояти хатлон аз тарафи бонки исломии рушд ва эътибор пайдо кардани созишномаҳои қолабӣ ва молиявӣ байни ҷумҳурии тоҷикистон ва бонки исломӣ ба маблағи 26,8 миллион доллари амрикоӣ оғози лоиҳаи корвони саломатӣ аз ҳисоби маблағҳои грантии фонди авроосиёгӣ стабилизатсия ва рушд ва маблағи 2 миллион доллари амрикоӣ ва лоиҳаи пешниҳоди нақлиёти ёрии таъҷилӣ аз тарафи агентии япония оид ба ҳамкориҳои байналмилалӣ ба маблағи 7,5 миллион доллари амрикоӣ расман эълон гардида ба чорабиниҳои амалӣ шурӯъ карда шуд. омӯзиши вазъи эпидемиологии бемориҳои сироятӣ дар ҷумҳурӣ дар давоми 6 моҳи соли 2020 нишон медиҳад ки бемориҳои вараҷа зуком ва сироятҳои ниҳоят хавфнок ва монанди тиби хунин вабо ва тоун ба қайд гирифта нашудааст. инчунин бемориҳои исҳоли хунин 21 ҳодиса, ҷамъи бемориҳои шадиди рӯда 4777 ҳодиса, гепатитои вируси намуди А 278 ва Б14 ҳодиса, С6 ҳодиса, 271 ҳодисаи сил, осеббардорӣ ва газидани ҳайвонҳо 182 ҳодиса ба қайд гирифта шудааст.
мавриди зикр аст ки дар иншоотҳои зери назорати оиди риояи талаботҳои санитарӣ эпидемиологӣ 6943 санҷишҳои санитарию эпидемиологӣ гузаронида шудааст ва барои риоя накардани талаботҳои санитарию эпидемиологӣ ба 2880 нафар протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ва маблағи умумии 681879 сомонӣ ҷарима баста шудааст. инчунин фаъолияти 1343 иншоотҳо бо сабаби ҷавобгӯ набудан ва талабҳои санитарию гигиенӣ муваққатан аз фаъолият боздошт шуда ва мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ яъне пешниҳод шудаанд. баҳри мунтазам гузарондани муоинаҳои ҳатмии пешакӣ ва давравии тиббӣ ба миқёси ҷумҳурӣ 110523 нафар аз муоинаҳои ҳатмии пешакӣ ва давравии тиббӣ гузаронида ба буҷа 4,89351 сомонӣ ворид гардидааст. аз тарафи марказҳои назорати давлатии санитарию эпидемиологӣ вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ дар нимсолаи якуми соли ҷорӣ 7756 адад хулосаҳои санитарию эпидемиологӣ дода шуда 1,1 миллион сомонӣ ба буҷаи давлат ворид карда шуд. дар рафти санҷишҳо ва аз дукону мағозаҳои фурӯши маҳсулотҳои хӯрокворӣ бозорҳо ва нуқтаҳои савдои шаҳру ноҳияҳо маҳсулотҳои хӯрокворӣ ба талабот ҷавобгӯй набуда муҳлати истифодабариашон гузашта ва маҳсулотҳои шубҳанок ба миқдори 16 тонна аз муомилот гирифта шуданд ки маблағи умумии он 3734 000 сомониро ташкил медиҳад. мутобиқи маълумотҳои оморӣ дар моҳи январ-июни соли 2020 ҳамагӣ дар ҷумҳурӣ 680 ҳодисаҳои суратёбии вируси норасои масмумияти одам дарёфт ва қайд гирифта шудааст ки ин нишондод нисбат ба ҳамин соли 2019 14 ҳодиса кам мебошад. аз шумораи шахсони ба вируси норасои масмумияти одам зиндагикунанда 9211 нафарро ташкил медиҳад. самти тарбияи кадрҳо ва ба мутахассисон таъмин намудани муассисаҳои тандурустӣ ҳамеша зери таваҷҷӯҳи хосаи роҳбарияти вазорат қарор дорад. бо мақсади беҳтар намудани корҳо дар ин самт соли 2020 лоиҳаи барномаи тарбия намудани кадрҳои тиббӣ барои давраи то соли 2030 таҳия гардида баъди мувофиқа бо вазорату идораҳои дахлдор ба ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ирсол карда шуд. дар муассисаҳои таълимии тиббӣ зертобии вазорат дар 6 моҳи соли 2020 1729 табиб ва 1938 нафар кормандони миёнаи тиб ба такмили ихтисос фаро гирифта шуданд. ба ғайр аз ин дар ин муддат 51595 нафар мутахассисони тиб аз он ҷумла 13159 табиб ва 39438 корманди миёнаи тиб ба курсҳои такмили ихтисоси кӯтоҳмуддат дар мавзӯи пешгирӣ ва табобати бемории коронавирус фаро гирифта шуданд. дар ин муддат 210 нафар табибон ва 730 нафар кормандони миёнаи тиббӣ ба аттестатсия фаро гирифта шуданд. дар давраи ҳисоботӣ бо мақсади рушди тибби оилавӣ дар заминаи марказҳои таълимии клиникии тибби оилавӣ 395 нафар кормандони тиб давраи бозомӯзиро аз рӯи ихтисоси тиббии оилавӣ хатм намуданд. дар маҷмӯъ айни ҳол шумораи табибони оилавӣ омӯзонидашуда дар ҷумҳурӣ 4283 нафарро ва ҳамшираҳои тиб бошад 7704 нафарро ташкил медиҳад. айни ҳол дар муассисаҳои илмии таълимӣ зертобии вазорат 12 шӯрои диссертатсионӣ амал менамоянд ва дар 6 моҳи соли ҷорӣ дар онҳо 4 рисолаи докторӣ 10 рисолаи номзадӣ ҳимоя карда шуд. айни ҳол дар ҷумҳурӣ 2496 муассисаҳои фарматсевтӣ фаъолият менамоянд ва дар нимсолаи якуми соли 2020 66 иҷозатнома барои пешбурди фаъолияти фарматсевтӣ дода шудааст. дар ин давра ба маблағи умумии 32,7 миллион доллари амрикоӣ ба ҷумҳурӣ маводи дороворӣ ва молҳои тиббӣ ворид карда шуда содироти онҳо 2,9 миллион доллари амрикоиро ташкил медиҳад. дар ин давра хадамоти назорати давлатӣ тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ фаъолияти 295 муассисаҳои фарматсевтиро зери санҷиш қарор дода 433 номгӯи дороворӣ ва молҳои тиббӣ ба миқдори 10591 адад аз муомилот гирифта шуд. дар ин муддат бо иштироки комиссияи махсус ва миқдори 40 тонна маводи дороворӣ молҳои тиббӣ ва маводҳои ороишиву гигиенӣ ва ғизои қалбакӣ пассифат ва таври қочоқ воридшуда муҳлат гузашта без сертификати мутобиқат ва сифат бо роҳи сӯзонидан несту нобуд карда шуданд. дар нимсоли аввали соли 2020 ба шахсони воқеии ҳуқуқӣ мансабдор 200 протокол қарор оид ба вайрон намудани қоидаҳои фаъолияти фарматсевтӣ тартиб дода шуда ба маблағи умумии 511763 сомонӣ ҷарима ба буҷаи давлат супорида шудааст. бо мақсади таъмин намудани муассисаҳои табобатӣ
пешгирӣ ва таҷҳизотҳои тиббии муосир ба як қатори муассисаҳо ба маблағи умумии 11,4 миллион сомонӣ таҷҳизот ва асбобҳои тиббӣ, мебел, молҳои тиббӣ дастрас карда шуданд. ба мақсади таъмин намудани маводҳои безараргардонӣ ҷиҳати пешгирии интиқол ва паҳншавии бемории сироятии коронавирус зиёда аз 60 тонна маводҳои гипохлориди калсий, фаъолнокия 65%, 500 000 адад ниқоби тиббӣ маблағи 1 миллион 250 000 сомонӣ харидорӣ гардида тибқи эҳтиёҷот ба муассисаҳои тандурустӣ дастрас карда шуд. бо мақсади таъмин намудани аҳолӣ бо ниқобҳои яккарата, маводҳои муҳофизатӣ ва безараргардонӣ айни замон дар ҷумҳурӣ 15 ширкатҳои истеҳсолии ватанӣ ва истеҳсолии ниқобҳои яккарата ва либосҳои муҳофизатӣ, дар 10 ширкатҳои истеҳсолии ватанӣ ва истеҳсолии малҳои безараргардонӣ машғул мебошанд. миқдори муассисаҳои фарматсевтӣ ва истеҳсоли дору машғул буда бошад дар ҷумҳурӣ 37 ва дар номгӯи дороворӣ истеҳсолшаванда 262 ададро ташкил медиҳад. дар давраи ҳисоботӣ вобаста ба татбиқи сиёсати ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ низ карҳои муайяне ба анҷом расонида шуд. ҷиҳати пешниҳоди хизматҳои иҷтимоӣ дар миқёси ҷумҳурӣ 43 адад марказу шуъбаҳои хизматрасонии иҷтимоӣ дар хонаҳои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ фаъолият доранд, ки 796 кормандон давоми 6 моҳ ба 5263 нафар истифодабарандагон хизматҳои гуногуни иҷтимоӣ расонидаанд, ки аз онҳо 4395 нафар пиронсолону маъибон ва 868 нафарро кӯдакони имконияташон маҳдуд ташкил менамоянд. дар мамлакат 6 адад марказҳои минтақавии хизматрасонии иҷтимоӣ барои пиронсолону маъибон фаъолият доранд, ки дар давоми нимсола якум ба 1493 нафар пиронсолону маъибон ва 77 нафар кӯдакони имконияташон маҳдуд хизматҳои гуногуни иҷтимоӣ расонидаанд. ба ҳолати 30 июни соли 2020 дар 40 шаҳру ноҳияҳои таҷрибавӣ шумораи умумии оилаҳои камбизоат бо назардошти гирандагони кӯмакпулии соли гузашта 100,861 нафарро ташкил медиҳанд. маблағи кӯмакпулӣ барои шаҳрвандон ва дар ин давра 16,8 миллион сомониро ташкил медиҳад. ҳамзамон соли ҷорӣ рӯйхати оилаҳои камбизоат дорои кӯдакони то синни 30 сола ба шумораи 17,899 оила ба маблағи кӯмакпулии якдафаина дар ҳаҷми 8 миллиони 949,500 сомонӣ ба имзо расонида шуда ба вазорати молия пешниҳод карда шуд. ҳамин тариқ дар давраи нимсола якуми соли 2020 аз рӯи маълумотҳои мавҷуда ба 116132 кӯдакони осебпазир, 199760 оилаҳои камбизоат ва 3143 нафар маъибони нафақахӯрон ба ҳаҷми умумии 44 миллиону 839705 сомони кӯмакпулиҳои гуногуни иҷтимоии давлати тавассути низоми ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ таъин ва пардохт карда шуданд. дар самти таъминоти маъибон бо маҳсулотҳои протезӣ, ортопедӣ, ортезҳо, пойафзолҳои ортопедӣ, камарбанд, асобағал, асоба оринҷ, аробачаҳои маъибӣ ва дигар хизматрасониҳо амалӣ гардида иҷрои нақшаи истеҳсолии корхонаҳои давлатии заводи протезӣ ортопедӣ дар якҷоя бо филиалҳо дар нимсола якуми соли 2020 ба маблағи 1,9 миллион сомонӣ маҳсулот истеҳсол карда шуда дастраси маъибон гардонида шуданд. ҷиҳати иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тартиби хизматрасонии тиббии санитарӣ ба шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дар муассисаҳои системаи давлатии тандурустӣ дар давраи ҳисоботӣ 4 муассисаҳои тандурустии ҷумҳурӣ иҷозат дода шуд. айни ҳол 320 муассисаҳои тандурустии ҷумҳурӣ тибқи қарори мазкур фаъолият менамоянд. дар давраи сипарӣ гардида аз ҷониби вазорати дастурамалҳои соҳавӣ оид ба таҳияи нишондиҳандаҳои бюҷетии давлатӣ дар соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ барои солҳои 2021-23 оид ба истифодабарии маблағҳои фонди эпидемиологӣ, низомнома оид ба пардохти музди меҳнати кормандони муассисаҳои давлатии тандурустӣ дар шаҳру ноҳияҳои таҷрибавии ҷумҳурии Тоҷикистон дастурамал ва қоидаҳо доир ба татбиқи барномаи кафолатҳои давлатӣ оид ба таъмини аҳолии шаҳру ноҳияҳои таҷрибавии ҷумҳурӣ бо кӯмаки тиббии санитарӣ барои соли 2020-22 дар мувофиқа бо вазорату идараҳои дахлдод таҳия ва тасдиқ карда шуд. дар соли 2020 нақшаи бюҷети соҳаи тандурустӣ 1 миллиард 841 миллион 281 ҳазор сомонӣ пешбинӣ гардид, ки нисбат ба соли 2019 5,8%, ё ки 100 миллион 745 ҳазор сомонӣ зиёд буда нисбати маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ 2,1% ва нисбати ҳаҷми умумии бюҷети давлати 7%-ро ташкил медиҳад. иҷрои бюҷети нимсолаи соҳаи тандурустӣ дар нимсола якуми соли 2020 91,2% ва соҳаи ҳифзи иҷтимоӣ 92,4%-ро ташкил медиҳад. иҷрои нақшаи маблағҳои махсуси муассисаҳои соҳаи тандурустӣ дар ин давра 71,7%, ё 87,6 миллион сомонӣ ба
соҳаи ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ 43.4% ё 35890 сомониро ташкил медиҳад. ҳамзамон аз ҳисоби муоинаҳои ҳатмии пешакӣ ва давравии тиббӣ дар муассисаҳои давлатии тандурустӣ ба маблағи 14 миллион 284 ҳазор сомонӣ ба нақша гирифта шуда, иҷрои шумо ба маблағи 7 миллион 289 ҳазор сомонӣ ё ин ки 51%-ро ташкил медиҳад. соли 2020 барои иншоотҳои сохташавандаи соҳа аз ҳисоби маблағҳои бюҷетии ҷумҳуриявӣ дар соли равон 20 миллион сомонӣ барои 11 иншоотҳои соҳа пешбинӣ шудааст. дар 6 моҳи соли 2020 дар иншоотҳои сохтмонӣ 12.7 миллион сомонӣ аз худ карда шудааст. раванди содироту воридоти ҳуҷҷатҳо аз ҷумла кор бо муроҷиатҳои шаҳрвандон ба иҷрои саривақтии онҳо аз ҷониби роҳбарияти вазорат таҳти назорати қавӣ қарор ёфта, дар ин давра ба дастгоҳи марказии вазорат 8024 ҳуҷҷатҳо ворид гардида 4465 ҳуҷҷат содирот шудааст. аз таҳлилҳо бармеояд ки дар ин давра ба вазорат 974 аризаҳои шаҳрвандон ворид шуда, аз ин шумора 333 адади онҳо муроҷиатҳои шаҳрвандон тавассути дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил намудааст. дар имсоли 1 соли 2020 аз ҷониби вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дар рӯзҳои сешанбе ва шанбе 702 нафар шаҳрвандон қабул гардида, тамоми муроҷиатҳои хатии онҳо аз ҷониби кормандони вазорат дар доираи муқаррароти қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муроҷиати шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ дар муҳлати муқаррар гардида мавриди баррасӣ ва чораҷӯӣ қарор дода шудааст. ташаккур ба диққататон. марҳамат ба саволҳо мушаххас ва кӯтоҳ. Да, два вопроса. Вот очень важные моменты есть. Первое, по количеству пневмонии, фактов пневмонии, смерти от пневмонии, смертельных исходов по Республике Таджикистан с начала года, и с 30 апреля отдельно, если можно. И второй вопрос, очень важный, вот у нас коллег уже возник этот вопрос, по тестовым системам. Сколько тестов проводится ежесуточно, каков процентный показатель этих тестов, то есть насколько они эффективны процентно. Достоверность, да, имеете? Да, достоверность. Эффективность. Проводится ли вторичное тестирование, и сколько у нас тестов осталось, насколько у нас Хорошо. осталось. Два основных вопроса, оно же ровно рик по-настоящему. Что касается, начиная со второго вопроса, что касается значит, достоверности тестов диагностики коронавируса, в начале пандемии в Республике Таджикистан достоверность тестов составила 65-70%, а в настоящее время уже по появлению опыта специалистов, имею в виду вирусологов, и в настоящее время достоверность данных исследований составляется до 93% случаев. Что касается количества больных по поводу пневмонии, пневмония не только в настоящее время, имею в виду в период пандемии коронавируса, даже в прошлых годах встречаются данные патологии. Согласно статистических данных, в 2019 году количество больных составило более 3000 больных поступило с диагнозом пневмония, и в настоящее время наблюдается незначительное увеличение количества больных с пневмонией. И в прошлые годы, и в настоящее время имеется количество частота летальных исходов. Я считаю, что это в пределах нормы. Что касается вирусной пневмонии, обычно диагноз ставится на основании, учитывается клиническая картина заболевания, и на основании для установления окончательного диагностики данных заболеваний важное значение имеется тестирование. Тестирование, и иногда бывают такие случаи, что у больных имеется клиническая картина пневмония, я имею в виду неспецифическая пневмония, и в процессе обследования, тестирования дают отрицательные результаты. И учитывая результаты, значит, тестирования, мы, значит, берем больных на учет и проводим соответствующую терапию. Назаралиев Назаров, агентство Рейса. У меня вопрос по поводу... Назаралиев у нас не закончит, просто мой министр не полностью ответил. Сколько летальных исходов и сколько тестов у нас осталось? Тесты всего нами было проведено более 50, да, тысяч, 65 тысяч тестов, и в настоящее время у нас имеется более 100 тысяч тестов в Республике Таджикистан. У нас в настоящее время имеется достаточное количество, и намечается в ближайшие дни получать новые еще партии тестов для обследования больных. А количество летальных исходов? За сутки мы проводим более 1500 тестов для диагностики больных с коронавирусом. Агентство Рейтер, Назаралиев Назаров, господин министр.
Сейчас подождите. Хоиш мекунам ки хоиш саволо як савол мушаххас ва кӯтоҳ. Марама. Раҳмат. Оиди омилҳои асосӣ месавол дуруст аст. Омилҳои асосӣ пайдоиши беморӣ вот андеша кунед ки на ҳама одамон гирифтори ин беморӣ мегарданд. аз ин бармеояд ки яъне омилҳои мавҷуд аст ки оварда ба ҳамин беморӣ мерасонанд. мон ҳамчун мутахассиси соҳаи тандурустӣ гарчанде ки мутахассис сироятшинос набошам ва таҳлилҳои мо нишон ҳар як рақамҳое ки имрӯз ба вазорати тандурустӣ яъне пешкаш карда мешавад ворид карда мешавад мо таҳлил мекунем. воридҳои асосие ки сабаби беморшавии одамон мегардад ин пеш аз ҳама вобастагӣ дорад аз миқдори он микроорганизмҳо вирусҳое ки ба организми одам ворид мешавад ва ин сабаби на ҳама вақт яъне воридшавии микроорганизм дар бадани инсон оварда ба сироят яъне барои сар задани беморӣ меояд. дигим омили асосие ки сабаби пайдоиши беморӣ мегардад ман фикр мекунам ки он бемориҳои ҳамрадифие ки дар инсон яъне дар одам ҳаст ки онҳо оварда ба вайроншавии гардиши хун, мисоли он бемории фишорбаландӣ, бемории ишемикияи дил ё ки мо мегем бемории фарбеҳӣ метаболический синдром ё бемории диабети қанд ки оварда ба вайроншавии гардиши хун яъне вайроншавии музмини гардиши хун ва омили асосӣ яъне сеюми пайдоиши ин беморӣ ман фикр мекунам ки вобастагӣ дорад ба иммунитет, масунияти одам. Масунiyat ин се омили асосӣ аст ки сабаби асосии пайдоиши ин беморӣ мегардад. оиди саволи дуюм амиро қайд кардани ҳастам ки дар вақте ки мо ба фаъолият шурӯъ кардани ҳамин тиме ки имрӯз мо фаъолият дорем яъне барои кам кардани ин беморӣ мо ва корро сар кардем. пеш аз ҳама аз фаъолияти шабонарӯзии муассисаҳои тандурустӣ, муассисаҳои я марказҳои саломатӣ, беморхонаҳо пеш дар марказҳои саломатӣ фаъолияти кории онҳо реҷаи кории онҳо то соати 5-6 буд. дар вақти дар ҳамин марҳилае ки ин беморӣ авҷ гирифтагӣ буд мо шабонарӯзӣ фаъолият кардем ва гардишҳои хонагӣ буд. яъне натиҷаҳои хуби табобати ин беморӣ вобастагӣ дорад аз сари вақт ташхис гузоштан ва ба табобат фаро гирифтани беморҳо. ман фикр мекунам ки сабаби асосии яъне пастшавии шиддати ин беморӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон яъне фаъолона яъне бо як сидқан бо як ҳисси баланди ватандӯстӣ фаъолият кардани кормандони соҳаи тандурустӣ хусусан табибоне ки дар марказҳои саломатӣ фаъолият доштанд. Саид Айдар ҳастам, роҳбари ҷудои маркази тадқиқоти ҷurnalisти Тоҷикистон. феълан одамият, инсоният дар пеши як фоҷиаи бузурги пеши худ қарор дошт ва метавон гуфт ки команде ки шумо кардед ё дигарон дар як муддати кӯтоҳ метавонад ки як дараҷаи пешрои инро гирифт бояд кулан мардум миннатдор бошад. мақсади саволи мо аз он иборат аст ки вақте ки ҳар як касалӣ беморӣ ҳар ягон чиз пайдо мешад дар унҷа сохтакориҳо зиёд мешад ва махсусан дар сатҳи дорусозӣ дору ва доругӣ маводи дорувӣ чӣ қадар миқдор дорое ки
خودساخت بودن چیز بودن همین مخصوصا نگران کننده در همین زد دستگیر کرده شد و نسبت چقدر نفران پرونده‌های جنایی یا پرونده‌های مأموری ترتیب داده شده است و تنها یک مینداری ما به مرکزی پرینتالی و مادر و کودک بیان میکنم از شهر از ناحیه نورآباد مادر با 2 نمود بیماری گرده و جگرش وزنی تولد یکمش بود و شهر دوشنبه انتقال داده شد. ما از خدمت همین نفر بود که تمامی همون تشخیص و چیزی باید رایگان کرده شد و این نفر تولد کرد. بسیار مینداری همون نفر ما با مرکزی ملی میرسونیم همین مینداری ما قبول کنیم. اگر شما اندیشه شما برای توبت بیماری‌های کرونا باشد نو همین را قید کردنی هستم که در وقت سر زدن این بیماری در جمهوری تاجیکستان دستورالعمل‌هایی که از طرف سرمتخصصان وزارت تندرستی یعنی کارکرد شد پیشنهاد طبیبان گشت تمام طبیبانی که در مؤسسه‌هایی که در آنجا بیماران یعنی گرفتاری این بیماری بستری بودن از روی این پروتکل‌ها فعالیت می‌کردند. اویدی ساختکاری داروهایی که این آن طبیب استفاده بردگی بود در وزارت تندرستی قید شده بود. همین همون داروهایی خودساخت یا چیز دستگیر دریافت کرده شد. اینجا یک چیزی ما نیست. دیگر دولت هم هست که مثلا واردات میکنن داروی پنهانی یا قاچاق. خیلی شما میدونید در وقت سر زدن همین بیماری به سبب یعنی پیشگیری راه پنجشنبه این بیماری تمام راههای زمینی و آسمانی بسته شده بود. پرابلم اساسی در تمام جمهوری‌هایی که این پاندمی یعنی اوج گرفتگی بود نورسایی دارویی بود. من فکر میکنم که امروز در وضعیت پیش در وزارت تندرستی اویدی یعنی داروهای قلبکی یگام یعنی گفتنی ها هم نبود یگام داروها هم به قید گرفته شده. Господин министр, из самого России сегодня у меня 2 вопроса. Извините, но тоже мы с коллегами согласовали, это всех интересует. Уже где-то около месяца идет стабильное количество заболевших от 45 где-то до 53. И количество смертельных случаев тоже уменьшается. Говорит ли это о том, что у нас уже пандемия прошла свой пик и пошла на убыль? Это первый вопрос. Второй вопрос. Я вас прошу по одному вопросу. Мы с коллегами согласовали, все хотят это услышать. Я бы попросил, чтобы задавали вопрос. Когда вы ожидаете вторую волну коронавируса, учитывая санитарную экологическую обстановку в соседних государствах, и что там сейчас очень сильно идет пик заболеваемости? Спасибо. Одним ответом хочу ответить на 2 вопроса. Что касается действительно в настоящее время имеется стабилизация, значит, распространения данного заболевания. А что касается, значит, второй волны или обострения заболевания в настоящее время по всему миру не имеется определенный критерий прогнозирования, значит, распространения или рецидива заболевания. Поэтому в настоящее время, судя по распространению или второй волны в других соседних государств, наверное, у нас ожидается. А что касается готовности республики, в настоящее время имеется достаточное количество лекарственных препаратов, а также и противозащитных средств у нас имеется. А что касается конкретно в настоящее время, у нас не имеется определенный критерий прогнозирования, распространения и рецидива заболеваний. Спасибо. Пока у нас не имеется определенных критериев. Мы проводим, вот у нас, вы уже начали проведение клинических исследований в плане, значит, прогнозирования распространения заболеваний. И еще у нас имеется время, вот после завершения вот клинических исследований мы можем сказать, что у нас ожидается или нет. Господин министр, у меня вопрос по поводу того, что тоже, например, в соседних государствах не включают пневмонию как заболевание, выявленное COVID-19. Есть ли намерение министерства тоже в последующем пневмонию считать как за COVID-19? Что касается пневмонии, действительно пневмония бывает специфически. Вот COVID и пневмония считается как специфические заболевания. И имеется неспецифическая пневмония. Если у больного имеется, значит, клиническая картина пневмония при отсутствии результата тестов, это не считается коронавирус. Диагноз ставится на основании лабораторных и инструментальных исследований. Аромат. Статистика заболеваний в соседних государствах показывает, что
высокий процент за счет находящихся в карантине, то есть пребывающих. У нас, к сожалению, вот для прессы, чтобы вот эту статистику не указывать, мы сейчас увеличиваем поток возвращения наших граждан, правительство приняло решение о увеличении рейсов. Вот какой процент выявления инфицированных среди прибывающих, это раз вопрос. И Таджикистан за короткое время увеличил потенциал в лаборатории. Удалось Таджикистану, мы знаем, что Министерство здравоохранения своими усилиями с помощью зарубежных партнеров увеличило этот потенциал практически во всех регионах. У нас теперь есть лаборатории. Каков потенциал нашей лаборатории ежедневно, сколько мы проводим тестирование, и можно ли, хочу поблагодарить Министерство и Управление информации, очень хорошо работает в последнее время, дают статистику в свое время. Можно ли включить статистику по поводу других стран? Сколько ежедневно, кроме того, что мы даем статистику, сколько выявлено, сколько было протестировано за прошедшие сутки, и сколько из этого общего числа, было отрицательных и положительных результатов. Большое спасибо. Количество тестов у нас до настоящего времени составляется более 60 тысяч. А что касается наших граждан, которые они приезжают в других странах, вот частота положительных результатов тестов составляет, раньше она составляла до 20%, а в настоящее время составляется от 2 до 5% составляет. И вот при проведении тестирования, при выявлении положительных результатов тестов, эти граждане, они сохраняются в определенных местах, проводят, наблюдение и противовирусную терапию, и через 3-5 дней повторяется тестов при отрицательных результатах, они выписываются, и они в течение 14 дней находятся под наблюдением врачей, которые работают в поликлинике. در حالی که از 17 آگوست مکتب مدرسه‌های تعلیمی با کار خود شروع میکنند، مسئولین وزارت تندرستی و ساحه معارف درباره قاعده‌های بهداشتی چی دستورها پیشنهاد کرده است. و دوم سوال من یک شکایت از یک شهروند آمده است از محله زرشون میگه که وقتی که من در خانه بیمار شدم نمیدونم نشانه‌های کرونا ویروس رو تمام بی‌حال شدم و دکتری اولوی رو فریاد کردم. دکتر اولوی با ما گفت که ما با وزارت سپارش داده است که بیرون خانه نداریم. برای همین از بعد همون گفت رنگین ولی که ما رفتیم و کردیم از پایان آمده گفت که پایان فراره من خانه شما نمیبرم. همین حالت هم شد. در حالی که ما ژورنالیستان میگفتیم که وزارت عموما با ما دستور داد و باید که ما فهمونیم که دکترهای اولویه بیشتر مراجعت کنیم. ما بسیار در رادیو و تلویزیون این چی میکردیم؟ تبلیغ تشویق میکنیم، لیکن یک شهروند ختم نکنم دام خانه 6 M11 همیشه با ما شکایت کرد. این تا کدام اندازه درست است؟ رحمت برای سوال. اویدی سوال یکم وزارت تندرستی امروز دستورالعمل چو کارکرد کرده است با هر یک وزارت و اداره ها تقسیم کرده می شود. اویدی قاعده های بهداشتی در مکتب های میانه، در مکتب های عالی، در بازار، در مغازین، در کوچه ها دستورالعمل ها به چاپ رسانیده شده است. اویدی سوال دوم موفقیت وزارت تندرستی اویدی پاس کردن سیرایابی بیماری کرونا ویروس در آن است که در تمام دنیا تصدیق شده است و این چنین از طرف علمان ساحه در دیگر دولت ها نیز گفته شده است که 80% این بیماری ها به شکل سبک میگذرد. به همین خاطر وزارت تندرستی تصمیم گرفت که آن بیمارانی که شکل سبک این بیماری دارد در خانه ها یعنی در ایزولیاسیون قرار دادن و نظارت و توابط خانگی باید یعنی نگاه داشته شود. و اویدی من فکر میکنم که او شهروند نادرست فهمیدگی است اون گفته های طبیب رو. ممکن است که در وقت تشریف آوردن به خانه بیمار شکل سبک بیماری بوده است، از همین خاطر به بیمارخانه بستری کردگی نشده است. توصیه وزارت تندرستی به تمام طبیبان مرکزهای سلامتی همین است که شکل سبک بیماری یا که گمانبران این بیماری در شرایط خانه
назорат ва тавбат карда мешавад ва мақсади асосии вазорати тандурустӣ оиди шабонарӯзӣ фаъолият кардани марказҳои саломатӣ ҳам дар ҳамин аст ки беморон бояд дар хона ҳар рӯза аз тарафи табибони маркази саломатӣ назорат карда шавад. Салом алейкум, ман Самина Радиои Озодӣ ва ман мехостам аз шумо дар мавриди ин пурсам ки дар кишвар 30 апрел аввалин ибтилои коронавирус ошкор шуд ва аввалин нафаре ки ибтило шуд дар кадом минтақаи Тоҷикистон буд ва умури фарқ дар саросари кишвар ташкил мешавад ва дар умум умурҳо фарқ мекунад. Ба назари шумо чаро чунин аст? ман умурро мегӯм ба шумо. ман сар мекунам аз раҳмат барои савол. аз саволи дуюм масъалаи фавт. вот шумо андеша кинед пеш бемориҳои пневмония ба қайд гирифта мешуд, солҳои пеш ба қайд гирифта мешуд ки мо ҳайрон ҳастем ки барои чи пеш ягон ҳодисае ки фавте ки аз пневмония ва аз дигар бемориҳо мешуд дар равсонаҳои дар сайтҳои интернетӣ намебаромад ва вақтҳои охир дар вақт дар айни ҳол ки мо дар марҳилаи пандемияи коронавирус ки дар тамоми дунё ҳаст, ҳар як ҳодисаи фавте ки дар беморхона мешавад ҳатман дар сайтҳои интернетӣ чоп мегардад ки ин боиси яъне нодуруст кардани омортҳои вазорати тандурустӣ мегардад. дар баъзе ҳолатҳо бемороне ки дар ин ё он беморхона мефавтанд дар ҳамин марҳила тамоми хештабор ва ҳамсояи онҳо ба ин беморӣ вобастагӣ мекунад. ман фикр мекунам ки сабаби асосии фавти беморонро табибон дар вақти таҳлил кардани таърихи бемор ва аз тарафи мутахассисони барҷаста хулосатбарорӣ кардан муайян карда мешавад. аз ҳамин хотир ман фикр мекунам ки он оморе ки имрӯз дар вазорати тандурустӣ аст дақиқ аст, дуруст аст ва дигар оморҳое ки аз тарафи шаҳрвандон ё хеши табори он бемороне ки мефавтанд ин фикр мекунам нодуруст аст. таҳлилҳои мо нишон дод ки дар бисёр ҳолатҳо фавтҳое ки дар беморхонаҳо сар мезанад ин пеш аз ҳама вобастагӣ дорад ба он беморҳои музмине ки дар беморӣ ҳаст. ман чхеле ки ман қайд кардам пеш аз ҳама бемории фишорбаландӣ, ишемикии дил, яъне фарбеҳӣ ва бемории қанд. вақтҳои аввал ҳам хел буд ки дар тамоми мардум дар як ҳолати тарс буд, стресс буд. стресс ҳам як сабаби асосии сарзадани ориза ва ҳодисаи фавт буд. оморҳое ки дар вазорат аст дақиқ аст, дуруст аст. марҳамат. شما سلام بزرگتر. یکم بودی که در جمهوری ترکیه بود 30 اپریل با خاطر پیش نگیرد این ده حادثه در جمهوری 15 حادثه در شهر شمال یکم روی پاسداری که ما میگیم در شهر شمال با خاطر پیش نگیرد 30 اپریل. تمام تشخیص‌های مدرگی را تشخیص لابراتوری بود و یک اخبار دیگر در مسئله که شما سوال دادید که اوج دیم мешавад намешавад вале хонма по поводу второй это зависит от нас с вами. Если мы будем соблюдать все требования по поводу личной гигиены, общественной гигиены, использовать правильные маски, значит, дай Бог, у нас может быть все. Если мы будем нарушать, то вероятности может быть. Спасибо. یکی از سیمی افراد که خبر بیماری‌های زیادی بودند، یعنی شما از سیمی افراد اینجوری حساب می‌کنید که پندمی در جمهوری ترکیه است، یعنی تا سیمی افراد یکان تحقیق از جانب شما گزارده شده است که یعنی چی بیمارانی بودند که پیامد موریش زیاد شدگی بود و از جانب رئیس جمهوری ترکیه یعنی 12.4 میلیون تومانی برای پرداخت ذخیره‌ای برای یعنی پزشکانی که در همین بخش کار کردن یعنی مزد اولی باید پرداخت کرده میشد و طوری که دیدیم از سود کارمندان هم نیست یک مبلغ چون انعانه یعنی گرفته شد چند پاییز نمیدونم و آیا همین کمک‌ها به همه همون پزشکان رسانده شدند یا نه و چقدر تعداد رو پزشکان تشکیل بدادند که در دوره کرونا آنها فعالیت کردند و دکتران بودند که یعنی در دوره کرونا از زمین فعالیت خودشون دستکشی کردن یعنی ترسیدن یا نه و فرق خود پزشکان از زمین بیماری چقدر هستن؟
ташаккур. Ман сар мекунам аз саволи дуюм. оиди яъне кӯмакпулие ки аз тарафи фонди захиравии президенти ҷумҳурии тоҷикистон яъне ҷудо карда шуд дар марҳилаи аввал ба 5256 табибе ки дар ҳамин яъне дар раванди ташхис ва табобати ин беморҳо фаъолона иштирок мекарданд ҷудо карда гирифт ва айни замон чӣ хеле ки мо баъди ба фаъолият шурӯъ кардани мо ки тамоми марказҳои саломатиро мо бо режими шабонарӯзӣ гузаронидем миқдори теъдоди яъне табибон зиёд шуд. дар моҳи дуюм ин зиёдааш 8000-ро ташкил кард ки ин кӯмакпулиҳо ба ҳамин табибон расонида шудааст ва оиди яъне сабаби муриш дар аввали сарзадани ба назар доштем ман фикр чӣ хеле ки ман қайд карда гузаштам пеш ҳам лабораторияе ки имрӯз фаъолият мекунад фаъолият мекард ва миқдори мутахассисони яъне барҷаста мутахассисоне ки як яъне мутахассисоне ки як таҷрибаи баланди корӣ доштанд кам буд ва чӣ хеле ки ман қайд кардам дақиқи ташхисҳо 65-70% ташкил мекард дар ҳамон вақт ҳамин бемориҳо яъне ба қайд гирифта мешуданду лекин ташхисҳое ки мегузаронданд онҳо манфӣ буданд ба ҳамин хотир ман фикр мекунам ки яке сабабҳое ки ба қайд нагирифтанд манфӣ будани ҳам тестҳое ки буд ба ҳамин вобастагӣ дорад. оиди фавти табибон дар ҳар як нишастҳое ки ба дигар кормандони соҳа мо гуфтугӯ мекунем оиди фавти табибон яъне гуфтаниҳо мешавад. ман ҳамиро қайд кардани ҳастам ки табибон ҳам монанди дигар шаҳрвандон монанди яъне муаллимон монанди инженеро кормандони оддӣ ҳам як шаҳрванд ҳастанд ва ё ҳам сироят меёбанд ва ҳолатҳое ки фавти табиб вобастагӣ бошад дар раванд дар вақти тавобат бо беморон дар ҳамон шӯъбаҳое ки беморон бистарӣ буданд табибон фаъолият мекарданд имрӯз ҳамхели табиб дар вазоираи тандурустӣ ба қайд гирифта шудагӣ нест лекин теъдоди ҳамчун шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистон метавонист ки вай дар кӯча барои риоя накардани яъне қоидаҳои беҳдоштӣ ҳолати санитарии эпидемиологӣ дар хона ва дигар ҷорҳои ҷамъиятӣ сироят ёфтаву оварда ба ягон ориза ё ки пайдоиши ориза ё бистарӣ шудан дар беморхона як ҳамхели ҳодисаҳо ҳаст лекин вобастагии зичи фаъолияти онҳо дар муассисаҳое ки бемор буданд фавти онҳо ба қайд гирифта шудагӣ нест. яъне ман фикр мекунам ки ман ба назар дорам мутахассисоне ки дар раванди ташхиси ҳамин беморӣ дар муассисаҳо фаъолият доштанд ба қайд гирифта шудагӣ нест. Саидесон раҷои имрӯз як savol. Mana qonuniy tag'yir ilova ki va kodeksi ma'muriy shu vobasta bandlikqa va در نظر دارم. این حال گفتن نشده است در کنشوی کشورشی در کدام حالت نقاب گذاشتن درست است در کدام حالت نقاب نگذارن. خب این شرطش در وزارت تندرستی گذاشته که باید وزارت تندرستی بگه چون این حال من نقاب نماندم در نزد قانون جوابگرم چون قانون اینجا استثنا کرده است که در کدام حالت گذاشتن نقاب درست هست. و دویم سوالم وابسته بعد رایگان بودن همین تبابت‌ها هرچند اشتراک هم بود ولی هرچند میگن که رایگان ولی باز شکایت‌های میشود که مبلغ صرف کرده شد برای خریداری ندارم داروها برای بیماری هم ردیف به همین باز دارو خریده شده شد. تشکر برای سوال. اویدی سوال یکم درباره یعنی قانون قبول کردن قانون اویدی استفاده نبودن یعنی نقاب ها و دیگر یعنی رعایت های بهداشتی من فکر ما همچون یعنی کارمند سوای تندرستی همچون شخصیت هایی که مقصد اساسی ما در همین مرحله پاندمی با پیشگیری و توابت این بیماری روانه کرده شده است این سری وقتی است. این هم یک اصولی پیشگیری پنجشنبه بیماری به حساب می رود. یعنی چهل که ما قید کردیم توابت اساسی این بیماری تا به امروز در یگان قشر دنیا عمیق و تصدیق شدگی نیست. یعنی مقصد اساسی تمام کارمندان سایت تندرستی پیشگیری چهل که ما قید کردیم 85% آنها با شکل سبو از 10-15% شکل وزنی که میتونه یگان اوریزه و حادثه فوت شود. یعنی فکر میکنم که این با مورد است. حالت ها
дастурамал ҳаст ба тамоми муассисаҳо тақсим карда мешавад. масъалаи дигар, саволи дуюм оиди чӣ хеле ки мо қайд кардем, имрӯз дар вазорати тандурустӣ пешам дар вақти авҷи ҳамин беморӣ ҷумҳурии Тоҷикистон ба тамом ӯ маводҳое ки барои беморон яъне истифода бурда мешид ба тамоми муассисаҳои тандурустии ҷумҳурӣ дар вақти даркорӣ бо дархости онҳо таъмин карда шуда ва ройгон ҳам ташхис ҳам табобат ройгон ба анҷом мерасид. جناب وزیر فخرالدین خودبک از سپوتنیک تاجیکستان من یک رویخطی سوال ما حتی پیشنهاد کردم. یک سوال چیه؟ چندین راه که برای قبول نکردید که من جواب میدم. از سوالی که شما جواب ندادید در زمان دو ماه. اول در مورد دکترها گفتید چندین دکتری بودن که فرار کردن این سختاشون برآمد همه میتونن. آیا مجازات شدن در این مورد همون دکترها و با آنها اگر مجازات نشدن چیکار خواهید کرد؟ دویم معاون سابق خودتون بودن از کمالزاده و خود وزیر به یکم وظیفه تعیین شدن یا نه؟ بعد سوم کمی پاندمی همه برای شما در کار است. بله برای ما پنیمونیا این کسری سرایتی هست یا نیست؟ پنیمونیا کسری سرایتی نیست. پنیمونیا کدام نمود پنیمونیا چیزی که من قید کردم پنیمونیا میشه айни замон специфически ки вақте ки сабаби ӯ маълум аст не специфически мешавад пневмония. Оиди ӯ тиме ки то мо фаъолият доштанд албатта ҳамаи мо аз дигар соҳа омадагӣ нестем, аз соҳаи тандурустӣ омадаем, ҳар як кас мутахассиси ин ё он соҳа ҳастем. имрӯз мо омадем пагоҳ мо аз ин вазифа меравем. ман ки ман худамро ба назар дорам, ман ки дар соҳаи ҷарроҳӣ фаъолият мекунам, баъди яъне аз кор рафта дар соҳаи ҷарроҳӣ фаъолият мекунам. ва инчунин вазире ки пеш фаъолият дошт ҳамчунин мутахассиси дараҷаи баланд буд, профессор буданд ва метавонанд ки рафта дар соҳаи худ фаъолияти худро давом диҳанд. ва муовини дигаре ки фаъолият доштанд имрӯз рафта дар ҳамн самте ки фаъолият доштанд фаъолият доранд. ва инчунин камолзода ки хеле қайд кардем ва дар соҳаи беҳдоштӣ фаъолият мекунад, имрӯз дар ҳамн соҳа фаъолияти худро давом дода истодааст. духтурое ки ман фикр мекунам ки айни замон вақти он нест ки мо бояд таҳлили ин масъалаҳоро гузарем. баъди ба анҷом расидани ҳамин яъне пандемия ки имрӯз дар тамоми дунё аст коркард карда мешавад ва хулосаҳои аниқ аз тарафи вазорати тандурустӣ бароварда мешавад. оиди ҳамон табибоне ки имрӯз дар ҳамин маърака яке ширкат накарданд. بعد یک گفت بسیار میشم. ایدولی رجب مسئولی نشه دید داشته. از دیگر سوالات جواب گرفته. در همین پروتکل تبابتی کووید 19 آیا متخصصای ما یگان نوآوری داخل کردن یا اینکه یگان دارویی را بیکار کردن در نتیجه تجربه، چون که داروی اساسی وجود نداشت و از وسایل اخباری ما میشنویم که بسیار دارویی را بعضی دولت‌ها بیکار کردن. این سوالی یکم. سوالی دوم هم همین که باید با تغییر کردن متخصصان اپیدمیولوژ، چون که وقتی که پاندمی سر شد بعد متخصصای ما را فرستادن برای تجربه آموزی. آیا در نقشه هست؟ به خاطر آنه که نه تنها کووید 19 در آینده این مبارزه‌های بیولوژی دوام می‌یابد و برای حفظ گونه‌های ملت ما باید متخصصانی جوابگوی جهانی، یعنی امروز با طلبات‌های جهان جوابگو را باید تیار کنیم. این تا چه اندازه در مد نظر مسئولین وزارت تندرستی است. سوم سوالم یک کارمند شما راهبر بیمارخانه ابن سینا. اون کس یک مقاله نوشتن در گزیده من خواندم درباره خود ما ژورنالیست‌ها و گفتن که اهمیت نداشتن ژورنالیست‌های صحافی یک تبادلات رو به میان آورد و نافهمی در بین امت. خوب تا چه اندازه این گناه ما است و شما برای تیار کردن ژورنالیست‌های صحافی تا چه اندازه نقشه چه یعنی نقشه دارید؟ سلام رحمت. оиди саволи якум масъалаи саҳми олимон яъне мутахассисони соҳаи тандурустӣ яъне мутахассисони соҳаи сироятшиносӣ оиди яъне ташхис ва табобати беморони коронавирус. чӣ хеле ки мо
قید کردیم یعنی سهم متخصصان ساحه سیرتشناسی امروز در جمهوری تاجیکستان پیش از همه یعنی بچه ها برآوردن دستورالعملی که امروز خیلی که من چی میکنم کمتر گل زیاد می شود خیلی که اگر شما دونید در وقتی که اوخان همین بیماری سر زد در دولتی که 11 میلیون اهالی داشت زیاده از 49,000 طبیبان ساحه سیرتشناسی فعالیت کردند و امروز در جمهوری تاجیکستان که زیاده از 9 میلیون اهالی را تشکیل میکنند اونقدر یعنی متخصصان سیرتشناس نیست و سهم اساسی متخصصان سیرتشناس در جمهوری تاجیکستان در آن است که امروز ما 69% یعنی 19,500 طبیبی که امروز در جمهوری تاجیکستان فعالیت میکنند همینها از طرف همین متخصصان کورس‌های کوتاه مدت اوید تشخیص تابعیت هم بیماری را گذاشتند. مسئله دیگری پهلوی دیگری این سوال اویدی یعنی سهم آنها اویدی یعنی استفاده بردن یا استفاده نبردن این یا اون داروری من فکر میکنم که هر روزه وقتی که این بیماری پیش بیماری شناخته نبود هر روزه از طرف یعنی متخصصان از طرف علمان دنیا هر خیلی نظریه ها پیدا می شود چه که ما میدونیم نظریه یعنی ترومبوامبولی میگم نظریه سیتاکین و شتور میگم خیلی طبیبان میدونن در وقتی هر یک نظریه که پیدا میشد و طرفدار و مقابل هر یک بعضی دکترها خیلی میگم که و داشت یعنی سترانی که پراتیونیکی از همین لحاظ برای معین کردن انیق کردن رفت همین توابت بیشتر همین متخصصان ما که در جمهوری فعالیت میکنن توصیه همین را گوش میکردن با مثال تا امروز خیلی که من قید کرده گذاشتم یکی از سبب‌های یعنی سرزدن یعنی اوریزه و فوت بیماران این بیماری ترومبوامبولی میگفتند وقتی که ترومبوز میشود رگ‌های خونگرد شوش اوید پیشگیری همین اوریزه از طرف توصیه گرچنده که یعنی نظریه های در دیگر علمان دیگر دولت ها بود با توصیه متخصصان ما یعنی استفاده بری داروری هایی که برای یعنی چه خیلی گم میزنیم معتدل کردن گردش خون یا لخته‌شوی خون استفاده میبرد توصیه داده شده و این چنین سهم علمان ما اویدی توبت این بیماری در آن است که امروز در جمهوری تاجیکستان که جمهوری میباشد که بسیار گیاهای شفابخش خیلی زیاد است چرا که من قید کردم یک عامل اساسی که سبب پیدایش این بیماری میگردد این مسئولیت آدم وابستگی دارد استفاده بعضی گیاهایی که برای مسئولیت آدم خیلی فایده زیاد دارند که متخصصان ما توصیه میدادند که استفاده بر این و یا آن گیاهایی که امروز در جمهوری تاجیکستان یعنی استفاده میشود گپ خیلی زیاد است اوید استفاده بر داروری های گرمان ها استفاده بر استاکین ها معلم همینجا هستند خیلی گفتنی های زیاد است و مسئله دوم و سرکنش شما چی بود؟ سوال دوم؟ نه دوم سوال گفتم سوالی که هست من بگم که سوالی کسی شد بزرگی بازار هستم روزنامه جمهوریت در مسئله آماده کردن ویروسولوگ من اویدی ویروسولوگا در خط امروز در جمهوری تاجیکستان زیاده از 20 متخصصان ویروسولوگ و در نظر است که ما پیشنهاد کردیم زیاده از 12 نفر برای گذاشتن کورس‌های بازآموزی در دیگر دولت‌ها ویروسولوگ و در آینده برای تیار کردن متخصصان اپیدمیولوگ امروز در جمهوری تاجیکستان هست در دانشگاه دولتی طبی کافدراها هست که برای تیار کردن متخصصان آماده هستند ویروسولوگ باشد در آینده ما در نظر است که در کافدراها در فاکولته سانیتاری اپیدمیولوژی در شدن کافدراهای ویروسولوژی در دانشگاه دولتی بعد دیپلمی نیز کورس‌های بازآموزی ویروسولوژی در نظر است که برای زیاد کردن مقدار همین متخصصان اویدی اپیدمیولوژی ما یگان پرابلم نیست امروز ما آماده وزارت تندرستی یا که دانشگاه دولتی طبی بعد آماده است که همین متخصصان مقدار متخصصان زیاد کنند اویدی ژورنالیستایی که شما قید کردین من فکر میکنم که این وظیفه وزارت تندرستی یا دانش زیر ساختارهای وزارت تندرستی برای تر کردن یعنی متخصصان سوای شما نیست سپاس پیشنهاد سوال نیست پیشنهاد است البته با پیشنهاد دوم کارم میکنم پیشنهاد دوم همین است که ازبکستان البته برای طبیبانی که قهرمانانه در این عرصه مواجه دارند
чанд ҷоизаҳо таъин кард, махсус ҷоизаҳо ташкил кард. Оё вазорат ба ҳукумат пешниҳод карда нест ки ҳамин масъала дар мо ҳам дида шавад, чунки ҳавасманд кардани табибот яке аз самарабахш гаштани фаъолияти онҳо хоҳад шуд. Раҳмат, дуруст қайд кардем. Оиди яъне мукофотонидани табибҳое ки имрӯз яъне дар рафти ташхис ва табобати ин беморон фаъолона иштирок карданд. Албатта мо ҳуҷҷатҳо ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, албатта аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мукофотҳои давлатӣ ва инчунин дар вазорати тандурустӣ ин корҳо рафта истодааст, бо мукофотҳои соҳавӣ яъне сарфароз карда мешавад. хоҳиш мекунам Маҷид Салим каломи табиб устод дар бораи бемории сигаретӣ бисёр ҳарф задам. Як асари Шайх Раис аввали мисли този рӯи чоп ро надидааст. Сурату ҳайвон ба инсон як асараш то имрӯз рӯи чоп ро надидааст ва дар дастхатҳои институти осори хатӣ як дастхат мондааст боқӣ. ин асари Шайх Раис аввали мисли дар бораи бемории сигаретӣ ҳайвон ба инсон мегузарад бисёр муфид аст. Агар шумо имкон доред ки кӯмак мекардед ҳамин асарро мо баргардонӣ кардем нусхаашро, агар баргардонӣ мешуд чоп мешуд дар ҳамин шаб рӯз барои мардуми тоҷик бисёр аламовар аст ки ҳамин асараш ҳазорҳо солҳо боз чоп нашуда. дар рафти кор шумо меоед муроҷиат мекунед ба вазорати тандурустӣ, хулосабарорӣ мекунем оид ин масъала. хоҳиш Манай духтурои мо дору баровардан, сайвали ҳимат дигарро дору баровардан, антикои баровардан, маҳмуд барои даҳон баровардан, ҳамин доруҳое ки табибои тоҷик баровардан аз назари шумо чӣ гуна арзиш доранд барои онҳоро метавонед шумо маърифи бай қарор диҳед? ман фикр мекунам ки оиди баровардани доруҳо барои ба дар амал истифода бурдани дорувориҳо вақти хеле зиёд дар кор аст. ӯ доруҳое ки имрӯз дар дигар давлатҳо яъне коркард карда мешавад, ман фикр мекунам ки ҳам доруворҳое ки барои яъне истифодаи табобати ҳамин вирусҳо истифода мебарад, якҷо карда як намуди яъне дору баровардаву пешниҳод мекунам барои табобати ин беморон. хай дар оянда баъди гузарондани тадқиқотҳои илмӣ дар вақти яъне фоида кардан чӣ хеле ки мегӯян дар вақти эффективности агар доруҳо хеле зиёд бошад, мумкин аст ки барои истифодаи бурдани ин доруҳо иҷозатномаи вазорати тандурустӣ шавад. хоҳиш мекунам ба ҳамаи вохӯрии имрӯзаи мо ба охир расид. касе ки агар касе саволҳо дошта бошад, марҳамат ба вазорати тандурустӣ муроҷиат кунед, мо ба саволҳои шумо ҷавоб медиҳем.